Ина ассалому алайкум бародаро ҳама каса. Ина бародаро ҳар як ҳадамат метавонед тамошо кунед. Ина бародар, ина бародари мо ози мегира, ина ҳуиш мена, ина бародаро, ина ози ҳуиш мена, ина бародаро чопаш ва ҳасни тоҷикӣ кардагӣ. Tafsir kardagi, maqsad ma'nodot kardagi, hamash ba тоҷикӣ ай. Ина бародаро Sura al-Hamd, Sura al-Islam, yani hamash maqsad tarjumash qatya. ай Eshoni domlo ma'ruf чоп кардагӣ. Бародаро шогирди ҳазрати домло ҳикматулло бародаро. Ина бародаро ҳамаҷа дитта чӣ дорем? Яшак 30 дона дар шаҳри Краснояр аст. Ҳамаша бо дар чӣ менависем мепартом. Ҳар як адмат бине бародаро. Kadın дар хора. Yo, занг